Ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. Ҳамду сано Аллоҳи бузургро ва салавоту салом бар беҳтарини паёмбарон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ва аҳли байту асҳобаш. Беҳтарини саҳобагон, яъне беҳтарини фарзандони Одам баъди паёмбарону баъди Абубакр ва маҳбубтарини саҳобаҳо ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам баъди Абубакр. Ин мард касест, ки ҳама вақт дар баробари гирифтани номаш лақаби шуҷоъу ҳақпарасту одил ҳамроҳ карда мешавад. Ҳар куҷо ки номи ӯ гирифта мешавад, ҳар сифати хубе ки дар баробарии номаш ҳамроҳ карда мешуд, мувофиқ меомад. Мисли парҳезгор, зоҳид, хоксор ва бисёр гирякунанда аз тарси Аллоҳ. Ҳамчунин бисёр донову бофаросат ва дурандеш, душмани ҳавову ҳавас буд. Ҳамаи ин сифатҳое буданд, ки номи ин шахс онҳоро дар бар мегирад. Ин мард Умари Форуқ разиаллоҳу анҳу мебошад. Ӯ аз қабилаи Қурайши Адавӣ мебошад. Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ӯ кунияи Абу Ҳафсро гузошта буд. Ибни Ҷавзӣ мегӯяд: бидонед, ки Умар, Аллоҳ аз ӯ розӣ бод, ҳам дар замони ҷоҳилият, яъне пеш аз ислом, марди боэҳтирому бузург буд ва ҳам дар ислом. Ибни Касир мегӯяд: Умар разиаллоҳу анҳу бисёр як марди хоксору парҳезгоре буд. Зиндагии оддитарин дошт. Таомҳояш низ аз ҳама таомҳои оддӣ буданд. Таомҳое мехӯрд, ки шояд камбағалон тоқати зиндагиро бо чунин таомҳо надоштанд. Инчунин ягон либосаш низ бепоргӣ набуд. Бо ҳамаи он бузургиву азимҷусса буданаш сатилҳои обу таомро барои мардуми камбағал дар сари китф ё сари пушташ мекарду мерафт. Ба сабаби он ки чизе надошт болои хар ё уштур бимонаду савор шавад, ба онҳо пушти луч савор мешуд. Дар лабони ӯ бисёр кам ханда дида мешуд ва бо касе ҳам шӯхӣ намекард. Нақше ки дар ангуштарияш буд, чунин навишта шуда буд: Эй Умар, барои ибрату ёдоварии қиёмат марг басанда аст.